ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба эфири мо. Имрӯза эфири мо апау харои меҳрубон оиди фоидаҳои компанияи Фаберлик мешавад. Саволу ҷавоб бо подписчикон, бо духтаракҳои команда ва умедворам ки барои шумо як эфири ҷолиби фоидаовар. Хеле ки гуфтам, ман мехоҳам ки видеоҳои ман, суханои ман барои шумо фоидаовар бошанд. шахсоне ки дар канали ман нав пайваст шудем, ҳамаи шуморо хушомадед мегӯм. баъд аз эфири гузаштае ки мо кардем, зиёда аз 1000 подписчик меҳмони канали мо шуданд ва аллакай подписатсия карданд. Хушомадед, нури дида тоҷи сар ва умедворам ки видеоҳои мо барои шумо маҳқул мешаванд. Муҳаммадҷон, открой дверь, пожалуйста. ассалому алайкум. Имрӯз бо распаковка мешавад. Тамошобинони азиз, ҳатман лайкҳои худтона дариғ надорен. Барои пешравии канали ма комментария, лайкҳо, подпискаи шумо беҳад дар корай. Ман аз ютуб пул кор намекунам, лекин ман аз ширкати Фаберлик кор мекунам. Командама оиди ютуб каналам сохтагиам. Барои ҳамиқа сабабгори калонӣ бигем ки командаи ман анамин ютуб канал шудагия. Муҳаммад, иди сюда. дари мара пушу, у дараҳои ка хоҳари додарта нигоҳ кун. ассалому алайкум. Алайкум салом. Раҳмати калон сол. Шумо чӣ хален? Созен хубен? Ҳама каса худованд ҳар куҷое ҳастен соқу саломат бошен. Этая хоҳиш мекунам, канали ма оиди шавҳари ман нест, ки шавҳари ман дар куҷоа, чанд солае, чӣ кор дорад, чӣ мехӯрад, кай хо меравад, кай мехезад. хумон занакем чӣ дар кора дар бораи шавҳари ман гап задан. эҳтиромона хоҳиш мекунам, дар бораи худам суҳбат кунед, дар бораи худам савол чен. оиди шавҳари ман дар кор нест. алайкум салом. мошоалло беҳтарин. Саидаҷон, як савол. Дар ширкати Фаберлик кор сар кардан чӣ совет метиҳен? то охири навор бо мо бошед. Фоидаҳои компания имрӯз, навори мо, эфири мо оиди фоидаҳои компанияи Фаберлик аст. ҳазор раҳмати калон барои дастгириётон, барои суханотон, миннатдорӣ бепоён мо ба ҳамаи шумо мерасонам барои ин қадар суханои беҳтаринтон. Апай Саидаҷон, созен хубен? Раҳмати калон сол. Шумо чӣ хален? Созен хубен? Ки ай куҷо менависа? биён як бор мефаҳмем ки ай кадом шаҳр менависа, дар кадом шаҳрҳои Россия зиндагӣ дорен ва зиндагиҳои бигем ки беҳтарина худованд илоҳӣ насибтон гардона ва тайёриҳо барои мактабҳо чӣ хел аст? Салом апаҷон, раҳмат. Алайкум салом. ту беҳтарини, молодец. раҳмати калон. Так, ман дар Москва, аз Москва. Салом алейкум, Москва. Апай Саида, беҳтарин занен. раҳмати калон. Салом алейкум. Ай Питер, Москва. Ман дар Краснодар, Самара. Так, аз шаҳри Перм, Екатеринбург, Тоҷикистон. Москва. ма ай Курск, Екатеринбург. Так, Душанбе, Новосибирск. Так, Курск, Казахстан, Тюмень, Красноярск, Тюмень, Татаристон. мошалло беҳтарин. ин қадар одамо айроҳи дур ҳамроҳи ма дар эфири ма аз Душанбе. Так, Курантюбе. ман аз Иркутск. Курскам ҳаст як шаҳр, Курск. Так, Ингушетия. о мошалло. Так, Казан, Абакан, Пенза, ай Тольятти, Курская область. Так, Самара, Крачи, Истаравшан, Хабаровский, Узбекистон,
Рязанский область, Сайдаҷон дӯстон медорем. Раҳмати калон, маям шуморо дӯст медорум. Благошенск, Москва, Краснодар, Курская область, Пенза. Мошаллоҳ беҳтарин. Раҳмати калон. ҳазор раҳмат ки навистен. Худо ҳар дар кадом шаҳре ки ҳастен, худованд нигаҳбонтон бошад. Ман аз Тоҷикистон. Киров, Тоҷикистон, Фархор. Салом апаҷон, алейкум салом. Айкуҷо ассалом. Уфа, Твер. Беҳтарин худованд касбу коратон баракат диҳад. ҳазор раҳмати калон. Омин. Ман ҳам Москва, шаҳри Шолково. ман аз Тоҷикистон. Салом апаҷон. ман аз Дубай. Машаллоҳ беҳтарин. яке аз орзуҳои ман Дубай рафтан. Так, якум мехоҳам ки вай равам Турсия. Якум мехоҳам ки ман Турсия равам. Ки мехоҳад куҷо равам? ман мехоҳам ки ҷаҳондида шавам. мехоҳам ки Турсия равам. баъд мехоҳам ки медонен, так, номаш аёдам биромад. як шаҳри беҳад шаҳри хушрӯай. ҳам дарахтои хушрӯ дора, ҳам шаҳр худаш хушрӯай. Так, шаҳри аёдам биромад, вале дар эфири дигари мегӯм. Омади бача? Даструта бушу тебя лицо грязное. Я помыл ноги, руки тоже. Ротам бушу ҷонюча. И пицца ҳаста, пицца бигире бихӯре. Так. хонаи худо ман рафтам. Якуми хонаи худо бигем ки и мақсади ҳар яктаи мо и орзу субестабовар мекунен. ҳамин рӯзи гузашта дар ватсапам ҳама видеоҳои хонаи худо рафтагӣ ман мондум. Шабона буд, соатҳои 1:30 шаб буд. дир шуд, хестам, намози таҳаҷҷуд ман хондум, намози хуфтан ман хондум. хулоса вақте ки ҳамия чиза, масалан ман ҳамин хелмда агар шабона чиз дар бораи чизе ки тамошо кунам, ҳамун чиз дар хоби ман медирояд. Не ки ман хоб надидам мутаассифона, лекин дар ватсапам мондум ки ватсапи ман ай 1000 просмотр зиёд мегирад статуси ватсапам. гуфтам ки шояд дар хоби ягон кас медирояд ҳамин хонаи худованда, ҳамун одам рӯҳбаланд мешавад. вақте ки хонаи худованд мери, бовар мекунед, тамошо бино, як эҳсосоти дигар. Тамоман ай ҳамаи чи дури. Всё. Что ты делаешь? Стрим. Будав бача ҷонака. Ай ҷонюча. Боз ёчаш тамом куна, ба гулят мерем. Мама, ты Мухаммаду разрешила телефон? Да. Мам, На кухне телефон. ты когда закончишь денежку, потом на улице дай? Да. хулоса дар хонаи худованд одам тамоман дар як дунёи дигарай. ҳеҷ фикр намекунӣ, на фикри проблемаи зиндагӣ, на хона дорӣ, надорӣ, на кӯдакот дар куҷо чӣ хурдистиян, на оянда. та эҳсос мекунӣ ки ҳози ай ҳамиҷа пайғамбармон гузаштагия салавот бар Муҳаммад, пайғамбармон Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи васалам, хел мекунӣ ки ҳози гузаштагия ту ба пай қадами ҳамун гузаштаести бо символи ҷое ки мақсад 3 рӯз ай душманош пинҳон шудагия, ҷое ки ҷанг шудагиян, тағои пайғамбар мурдагия ва Билол меган ку Билал азон медод ва як шудагиян. ана ҳамун ҷоҳо одамои рафтагӣ медонанд. одамои рафтагӣ бинависен, одамои рафтагӣ медонанд ки дар уҷа эҳсосот як дигар хелайда одам тамоман хча дар як дунёи дигар ҳис мекунад. бо ҳамроҳии фарзандон, шавҳарам биёен меҳмон. модари хушбахт, раҳмати калон барои даъвататон аз ай хонаи Аллоҳ. салом. шумо дар хонаи Аллоҳен фарзона? шумо дар ҳаҷен? салом алейкум апаҷон. алейкум салом. бахшишам, я одам ҳеҷ ором нагирифтаистай ҳамин аисестай ҳавая чорт мекардам ки асаби ягон каса вайрон накунам.
айни ҳол падарҷонам дар хонаи худо зиёрат доранд. Мошаллоҳ беҳтарин. Ман Зан апаҷон мехоҳам бо шумо кор кунам. Дар ватсапи ма бинависен +7 953 79 16 17 4. ватсапи ма қариб ки дар ҳамаи видеоҳом дар якум комментария закрипит кардагиай. о худоҷони ман, о худоҷони ман. ин дунё ба ҳар ҳол чӣ хеле боша набоша мегузара. бас кунен бахилира, суханои бад навистана. Медонен там апа ва хоҳарое ки гапои бад менависен, ҳамин сухани хуб гуфтанам тоатай, ибодатай. Проблема доранд. Кӯҳ буромадам 800 метр гуфтан, намедонам. Короче 8 километр кӯҳ буромадам. То болои болоша кӯҳа буромадам, лекин ҳангоме ки дар мудрини чиқиряке ки пайғамбармон 3 рӯз қати Абубакри Сидиқ пинҳон шудагиян, ана ҳамуҷа нарафтам. Барои чӣ? Да уҷа мардак зан, уҷа худаш майдаҳакай, нуки кӯҳа, ягон защита надора, оҳан поҳан надора. Барои чӣ гуфтам бара қасди ҷони худам кунам. ҳамин омадам, дидам, намоз ма хондам, басай шарт нестай ма дар болои мардако. Хай майли мардако раванд ва ёда мезеба, занако дар болои мардако инами хе болои ҳам мабодое ки якас ини михе куна аймуну ки кӯ мери дар поён мезани. Да барои дурини анамҷа анамихе талошай. Баъд роҳбалад ман гуфт ки мақсад ягон ҷои важнигиш надора ки ту бояд ки бурай дар ҳамдурун будурам. Буро зиёрат ку даже буромадани ҳамҷоя тавсия надод, барои ки хаста мешавем. Гуфт ай намози ҷамоат мемонем. Дар ҳақиқат хаста шудем. Дар ҳақиқат буромаданшам қин буд, фуромаданшам қин буд. Анаки гӯш куненда вақте ки роҳбаладмон барои мо нақл карда, мақсад ҳамуҷа пайғамбар ҳар рӯз мерафтай. бовар мекунед ҳар рӯз мебуромадай, мефуромадай. ки мо да 32 солагим як бор буромадам, фуромадам. Салом алейкум апаҷон. Алейкум салом. Так, ассалому алейкум аз Узбекистон. Ассалом апай Сайда, алейкум салом. Ассалом апай Сайда, алейкум салом. Апаҷон. Салом апаҷон. Апаҷони пешравиётона мебинем, хурсанд мешавам. Раҳмати калон. Шахсоне ки ай пешравии як каси дига хурсанд мешаванд, худованд барои ваю файзу баракатча метия. Аввал тамошобинони азиз распаковка мекунем, ана баъд дар бораи фоидаҳои кор гап мезанем, баъд бо шумо суҳбат мона давом медиҳем. Ма рӯзи гузашта заказома гирифтам. Ина заказои ман ҳуй када тайёра када мондум. Анаи хали так акупунктирuni массажёр для стоп, барои тагои по массажёр заказ кардам. Ма хеле инсоне ҳастам ки массажа нағз мебинам. Табиатан худам массажа нағз мебинам. Так. Положительные возможности на все органы и системы. Хулоса и барои одамое ки рагои пошон кушод шудагиян. Ина ма любой хе узи кунам. Да узи расширенный вен меброя. Ина миям барои ҳамин будай. Барои массаж, барои рагҳое ки ёзидагиян бигем да, барои одамои варикоздор. Ай стресс, ай нерви одама меброварда и массаж кунак. И барои шумо хоби ширин мебахшида, шумо хоби хушрӯ мерен. Артикулуш 910 255 гӯй мекунем.
массажёр бисёр айдафа бирлик. Ма қариб ай ҳамаш гирифтагим. Оз иҷадам беҳад чизои полезни гирифтагим. Инаҳа. Хулоса мешини, почата мемонӣ, массаж. Шарифча дора. Ҳам нервира ором мекардай. Венаҳое ки ёзидагиянд фоида мерасондай. И бо чӣ навистагӣ буд? Ай стресс одама мебировардай. Ягон чи стресс мегирӣ ку одама мебировардай. Барои гурдарам фоида доштай. Барои гурдарам фоида доштай. Так што бигирен, артикулша бизанен, бо нақстар мефаҳмед. Салфетка, салфеткаҳои калон. Хулоса диная видео кардам. Оиди двухфазный спрей барои мӯи сар. Я одам нависад: ой мурва амрӯз ту чӣ хеле коргаре, ки ту намедонисти ки и да компания ма 10 сол пеш гирифтагӣ будам. Тамошобинони азиз, ман дар компания нав 4 солаки кору фаъолият мекунам. Ба ҳоли ман бисёр продуксияҳое ҳаст ки ман гирифтагӣ нестам. Айфа берли. Например, инами салфетка намедонам кай биромадагия ки ман якум бора мегиримаш. Фақат салфеткаи калона ай магазин мехаридам. Дидум ина гирифтам. Салфеткаи калон 50 дона дошта. Влажная детская салфетка ай серияи Умма. Серияи Умма да ҳастай зубной паста, гел для душа, ана так шампун, памперс кадоми дина пурсида буд ки дар Фаберлик памперс ҳаст. Ҳо, дар Фаберлик памперс ҳаст то 5 размер. Памперсош аҷоиботанд, бовар кунен, аҷоибот. Се пачка салфетка, артикулша мегумтонам 29-23. Артикулш се пачка гирифтам. И наращиванные ресницы гирифтам. Миҷаҳое ки ба наздикӣ мо тӯй дорем. Иншоаллоҳ ана ҳамин ҳафта уже шаҳр арӯс меоянд, тӯй сар мешава, ёр-ёрон тамом сайда дигар рақси бозӣ. Барои миҷа гирифтам, барои рӯзи тӯй часпондан барои худам. Миҷа просто ҳамхел мечаспонӣ, бо мегирӣ мепартоиша. Одноразовияй мешава ки чанд борам бикуниша, агар ки безебиш накунӣ. Миҷа инай хали кисточка гирифтам барои так барои макияжи чашм кисточка. Инай халияй аҷоиботай. Барои ваям гирифтагим, барои қошам гирифтагим. Вайша уже ҳуй кадам, идус хума макияж кадам. Артикулша мегум 87C. Артикул 87C. Так. Жидкая матовая помада. Мекушоем. О, мадам қамаҳқулай, ҳам қаддус медорам ҳамия. Ҳам нежни мешина, ҳам намерава. Авқотам бихӯрӣ, чизерам бихӯрӣ намерава. Стойкия. Шумо да ман нишон метиҳам. Ина цветш. Как вам? Беҳад хушрӯй, мада маҳқулай. Я салфеткаро ҳуй кунам. Аки я салфеткаро ҳуй кунам. Тамошобинову подписчикое ки мақсад одамои ки гапои безеб менависанд, аҳамиятшо натиҳен. Ҷавоби ахмақ сукут. Тамоман ҷавобшо натиҳен. Иқа менависанд, вақти қиматбаҳои худшона ҳайф мекунанд. Ба ма 4 нишон мекунам, 100 ҳайфи уқа навистагиёшон. Так, жидкая матовая помада. Ишам ай ҳамин цвет боша, ки дигар цвет боша. Сейчас посмотрим. Иш дигар цветай.
хабе намеравонам шумо бинен. Иш инай хали цветай. Иш инай хали цветай. Фарқият мекунанд. Так. Клей. برای میجا چسباندن обязательно клей سفید گیریم. من سفید گرفتم برای که سیاه مکیاج شما را یک یگامش را جزیر میکنه. از سفید شما میتونین که سفیده کمشید ای بولوش подводка کنین. یکی از سیکرت های مکیاج. سپانجیک از کمپانی فبرلیک. артикулша بگم 910-243. پامادو را артикулаша میگم. بدروین خطون بینین کدومش که معقول شد معقولی دلتون نگیرین. 404 408 74. İçi boşa. Как швакая, я не думаю, чай сейчас мехоним чай. Кремовая румяна для лица и румяна бдай тамаша вино. Ирама якым бурай халият дистам. ممکن میگم که در فبرلیک باشه لیکن من یکم بار زکاس کردم. وزی артикул 6638. چه удобнее кадяна. Шруча. Так. وزی میبینیم همشه анализ کده. Вау. Вообще красота. ایره بینه. رумяняи буш аҷоибот. Диде чӣ хеле румяняи хушрӯ. артикулша гуфтам обязательно заказ кунед. Чизи зур будай ба худо. Бо румяна. Иш чӣ хеле цвет бошад? Ишам хеле бошад. Шад кани артикулаша бинам. شست ششی 38 نه 37. ایش فرقیت میکنه. ایش ای پرش میکنیم در پرکش میکنیم که разницаша بینیم. Так. او فرقیت داره. اینه. فرقیت داره. ایش کم ترک سرخای ایش نه. فرقیت داره. Салфетка катирован крутая салфетка джазир накну. Так, имейста идешь. Эксперимент давам дора. И скорее всего медоне чья там уже бино помада для бровей. Помада барой кош. Жидкая бигем халиайда ирабненда чехшруай ира да салоно истифода мебаран. Ма обязательно шмода чмекнам. Номш чай. Инай халиай беҳад зурай барои қошаи и долга мебаратона. Барои қоша рост кардан хушругии қоша дар салон ба ҳамин мекунам. Оли ма шумода шопинг не чӣ меганаш? Мастер класс мекунам. Так. Дальше мода иде чӣ дорем? Скалка. Кадоме ки намедонам, ма да диетаям. Ма да диетаям, ҳама намуди спорта истифода бурдастам. И скалка паридана нав мебинем, скалка гирифтам барои хидмат. Артикул 910-393. Вау, чӣ зурбудай, бибине. Қазурае. И скалка бошад, чӣ бошад? برای چی باشه از میخونیم شد یکم متدی دیگه چی так از میخونم هم مشوایی که تینایسته انگلیسی و زبانی روسیه یادم Че, бача? Можно холодные мыльные? Можно. Мухаммад, принеси мой iPhone.
муҳаммад ҷон ҳози айфона биёя артикулша занам о продуксиша хонум саломат бошен апаҷони худам гунеш эран кӣ бошад гунеш эран аҷоиб нома салом алейкум салом и барои машқ карданай ма дорум ҳозима мехонум зурай маам дорум наистиян ҳозима хонум кани беҳтарин инсон шумо апаҷон раҳмати калон сабр салом салом алейкум ма надорум ба фикрам ҳозима мехонум как дела наистиян 100 сол мебарам яке аз азоби сахте ки дар зиндагӣ чи помадai какой фирми компании Faberlic апа чалай калонтона чанд сум хариден оиди чала ягон вақти дига эфир мекунем ози эфир танҳо распаковка и фоидаҳои кора миҷа қат кунак кадомед надошта бошен миҷа қат кунак артикул 87-49 неки зур қат мекунак миҷа болишт гирифтам баромад беҳад мегем ки асаба ором мекуна и меги сузана болишт ай компанияи Faberlic артикулша мегум 910-012 ҳам асаба ором мекуна и болишт так хоби нағз меравен 5 сол гарантия доштай так барои майнаи сар фоида доштай хулоса мебинем да бо хоб када мебинем ку нервиё ишаомонем хораем ка нервиё катипага сари чихе мехезем аията доштум бояд тайга закаскадем иян мегем ки массажёрай и коврик сайхлоса артикулуш 135 массаж под возможность сила тяжести собственной тела метод использования восточной медицины на протяжении веков это эффективный и бесспорный способ улучшения состояния здоровья, снятия боли, повышения функции жизненного организма. Для воздействия репродукции зоны организма в теле устранять боли с других участков тела улучшает. Барои одамое ки яке айбинишон яке мегем ки кровотечение мешаванд фоидаи хушрӯ доштай барои миён рекомендация перед сном тавсия меёдианд пеш аз хоб истифода бурдан беҳад чизи зур буда ин бо мара назарам намегирифт карда худо истифода мебарем як рӯз дар Тюмен зиндагӣ мекардам ба каталога да воспитателои ҳамуҷа электрониша партофтум шона хай байни хичон партофтиян ба ҳамашон айҳамиза кас кадан ма гуфтам чӣ боша ҳамаш айҳамиза кас кадиян бо ҳар намуд запхша и тамошобино витамин мисли тела и барои баданай масалан сарта мешуи таната қоқ мекунӣ да баданат мешапӣ ҳами хепуст нежни мешава ҳама қатанат бӯи хушрӯ мекуна як аҷоибот будай вообще копейка аста чанд рубла агар хато накунам неким эффектиш шикарный витамин барои пӯст чӣ хела яхе пӯст хеле сухта мекуна собун намефурата гел намефурата аҷоибот витамин специально барои пӯстои нозук и барои ҳама метунен истифода барен артикулша мегум 120 сенза арзонай бо мегум ин баротона и ята собун дутта дорада дрынаш собуни зурай ира бӯй намекунам барои ки ҳӯйша дорум баъд ба вай ҳамаи шумо мерасонам тамошобинони азиз рӯзи душанбе
ана вай мешавад распродажаи калон мешавад дар ширкати Фаберлик рӯзи душанбе числаи 5 август. оиди ҳама средствоҳое ки барои тозагии хонамон истифода мебарем 60% скидка мешавад. фаромӯш накунед, обязательно дроен заказ кунед ки бовар кунед ами 1 соата тамом мешавад. одамое ки товарооборот мекунед шумо срочно уже намеравад. я бинед помада намеравад ба зур авондистамша помадаи беҳад зурай. ман ирӯз чӣ кор кардам? ирӯз ман ай саҳар хестам кӯдакомда питса карда додум, пюре карда додум ва фоидаҳои кора дар бигем ки чиз навистам. фоидаҳои кора тамошобино ман дар инаиҷа навистам. барои духтаракое ки нав ширкати Фаберлик омадагиян и телефона ки маро барои худамонам ҳарфҳо чапа наметаванд. оиди фоидаҳои кор. духтаракое ки нав дар командаи мо ёен ки дар командаи кадомирам набошад, нав шумо тоза дар ширкати Фаберлик пайваст шудагиян. ман ҳозир шумо дар оиди фоидаҳои кор мефаҳмонам ва шумо саволотона метиҳед чиш нофаҳмояй бо дар бораи чӣ гап занам, ман шумода ҷавоб медиҳам. фоидаҳои кори компанияи Фаберлик пештар мебиёрам. ба қайдгирии ройгон, яъне ки регистратсия шудан бе пул. ба қайдгирии ройгон ба қайдгирии ройгон бепул, регистратсияи бепул, обучение бепул, сайт падарка, масалан обучение омӯзиш аз тарафи наставница барои шумо бепул мешавад ва компания барои шумо сайтча падарка мекунад. ин чӣ маъне дорад? масалан вақте ки шумо дар ширкати Фаберлик регистратсия мешавед, обычный смс телефони шумода коду ключ мебиёяд. тариқи ҳамин коду ключ шумо лични кабинети худтон медароед ва тамоми сайта шумо тамоми маҳсулот каталога электрони шумо метавонед тамошо кунед. ана ҳамин маъноро дорад. тахфиф 20-26% скидка, фоида аз фурӯш 25-35% скидка. шахсоне ки нав регистратсия мешаванд дар ширкати Фаберлик шумода автоматически 20% скидка ҳаст ва агар ки шумо лични объёми худтона 50 балкунед следующий каталог аллакай тамоми маҳсулотҳо 26% скидка мешавад барои шумо. шахсоне ки товарооборот мекунед, яъне ки хариди фурӯш мекунед. хариди фурӯш ин ҳатмӣ нест дар компанияи Фаберлик, лекин ҳастанд шахсоне ки клиентҳои зиёд доранд ва мефурӯшанд маҳсулоти Фаберлика. барои шахсоне ки нав регистратсия шудагиянд ва ё аз фурӯш 25% бигем скидка мебинанд, фоида мебинанд ва шахсоне ки 26% скидка доранд 35% фоида мебинанд. туҳфа аз ширкат ва наставница. компанияи Фаберлик ҳама вақт инами ҳози драйвда мошин розыгрыш мондагия, якта смартфон, дубай бигем ки надвоих падарка, як компютер, телефон ва 40,000 намуд уходоваи средства барои тамоми коргарош. боз агар ки шумо чақонак бошед, наставникои шумо барои шумо отдельно туҳфа рой мекунанд. ин хеле ки як бор заказ кардӣ, бояд наставник барои ту туҳфа рой кунад ва туҳфа омӯхтарам нашавад павхаро. агар шумо дар ҳамин ширкати Фаберлик сидқан кор кунед, шумо соҳиби хона, мошин ва орзуҳое ки ҳатто дар фикр хаёлш нестед, соҳиби орзуҳотон мегардед. 18-19 маротиба маош мегирем мо дар як сол. 18 агар ки як сол 12 моҳ бошад, одамое ки кор кунанд дар як сол агар 12 бор маош гиранд, мо дар як сол 18-19 маротиба маош мегирем. барои чӣ? барое ки каталоги мо 21 рӯз давом мекунад ва дар як сол 2 маротиба каталоги 2 ҳафтина мебиёяд. мо дар 2 ҳафтарам ойлики якмоҳамона мегирем бигем ва анами ойлики якмоҳара мо дар як моҳ неву дар 21 рӯз аз компания мегирем. барои ҳамин қам мо коргарои ширкати Фаберлик дар як сол 18-19 маротиба ойлик мегирем. зиёда аз 12,000 маҳсулот дорад компанияи Фаберлик.
Так, барои маош гирифтан 50 балл кифоя ҳай. барои маош гирифтан аз ширкати Фаберлик бояд лични объёми шумо 50 балл бошад. 50 балл шумо метавонед ки дар 2400 рубл кунед, дар 4500 рубл кунед ва дар 9000 рубл кунед. Смотря аз чиво шумо чӣ мехаред. Агар обучени харед 2400 рубл обучени мехаред 50 балл мекунед. Агар маҳсулотҳои духӣ ягон баллое ки зиёд доранд харен шумо 4500 рубл мешавад. агар ки шумо мелачовка масалан агар губка, зубной паста, ҳами чизое ки арзонакай хеле чизо гиред 9000 рубл да 50 балл мекунем. Так. Сертификати ҳалол. Компания Фаберлик дорои сертификати ҳалол аст. Ҳамаи маҳсулот сертификат ва аз назорати госстандарт гузаронида аст. Чӣ маъне дорад? Яъне ки ҳамаи продуксияҳои маҳсулотҳои Фаберлик аз госстандарт, маънош ки аз назар гузарондагианд. мақсад ягон чизи ҳаром надорад. қонунӣ, тиббӣ, бигем ки ана ҳамин хел маҳсулотҳо ҳамаи ҳамин гузарондагианд, баъд сертификати ҳалол додагианд. Тиҷорат меросӣ аст. ман шумода мисол меорам. агар мисол ки ман аз дунё бигзарам, бизнеси ман автоматически дар бачаам мегузарад. бизнеси ман намесӯзад, тамом сайда мурд, бизнес тамом не. агар ки ман аз дунё гузарам, бизнеси ман ба бачаам мемонад. бизнес яънеш ки меросие. Так. бонуси директори, квалификационный бонус, бонус за быстрый старт, бонуси модар, бонуси стабильности, бонус развития. Оиди бонусо. Масалан, агар дар ширкати Фаберлик шумо зуд директор шавед, течени 8 каталог 8 бор, течени 9 каталог 8 бор директор шавед, шумо дар компания двойной бонус метиҳад. ва ҳар як звание ки шумо дар ширкати Фаберлик меброед, ҳар як звание на, масалан директорский бонуси директори отдельно, старший директори отдельно, серебряный директори отдельно, рубиновый директори отдельно. ҳар як звание ки нав ки бромаден ғайр аз ойлик шумо дар ширкати Фаберлик бо бигем ки бонусҳои отдельно метиҳад. Так. бонус барои бонуси модар чӣ маъно дорад? агар шумо дар ширкати Фаберлик кор мекунед ва аллакай 1500 балл доред, званияи вице-директорӣ дар қарор доред, шумо агар ҳомиладор шавед ё ки ҳомиладор буден дар ҳамин ҳолат таваллуд кунед, компания барои шумо барои иам бонус метиҳад. бонуси бистри сарта гуфтам стабильность. масалан ҳозир ман партнёрам, ба ҳамин званияи партнёрим қати командам нормальни хушрӯ кор карда рафтан мегирам. ҳар як 8 каталог 6 каталог компания бо отдельно барои ман туҳфапулӣ метиҳад ки ту хушрӯ кор кардистӣ. бонус развития дар як сол 2 бор дода мешавад аз тамоми директорҳое ки дар командаи мо шумо ҳастанд. фабрика аз худаш ҳаст. яке аз бигем ки плюси калоне ки дар ширкати Фаберлик ҳаст, масалан ҳастанд ширкатое ки бо дигар компанияҳо, фабрикаҳо ҳамкорӣ доранд. Фаберлик хеле надорад. Фаберлик компанияи худчай, производствои худчай, молу маҳсулоташ ай фабрикаи худаш меброяд. дора ҳамкорӣ, лекин ҳамин фабрикае ки калонтарине ки дорои 42000 квадратный метр ҳаст, дар Москва қарор дорад. бо адресша мегум. улица Никополская 4, фабрикаи Фаберлик дар Москва қарор дорад. ҳамаи фабрикаш калониш ҳамаш ай худчай. хулоса аз ҳама ҷадвали осонтарин дар ширкати Фаберлик шумо меёбед. всё автоматизировано. чӣ маъно дорад? мо заказмона тариқи телефон мекунем ва шахсоне ки дар Россия зиндагӣ мекунед, шумо метавонед ки тариқи почта боротона гиред. шумо метавонед ки курьерский доставка кунед то хонатона биёрад. шумо метавонед ки тариқи пункт видачи Фаберлик заказ кунед. ва шахсоне ки дар Тоҷикистон қарор доред, шумо метавонед ки маҳсулоти борҳои заказ кардагитона ай пункт видачи Фаберлик гиред. так тиҷорат қонунӣ аст. ширкати Фаберликш анами компания кор ки дромади сразу қонунӣ намеши, ту консультант меши. агар ки директор кишиди договор заключат кади қати компания, анаму момент официальни коргари компанияи Фаберлик мешавид. тиҷорат да аз нол бе пул бе ягон пул шумо медроед, бизнестона оғоз мекунед. ана ҳамин ҳамаш бигем ки
фоидаҳои компанияи Faberlic мегзарем ба саволу ҷавоб. Так, ки да куҷош нофаҳмо метонен пирсен то чанд субҳ харид кунӣ ки доставка бесплатна боша. Апа хӯҳарои азиз, итак маҳсулоти Faberlic арзона, бесплатна дар ҳеҷ ҷо доставка нестай. Ӯ шахсое ки барои шумо аягом вал бирсай, аягом ҷо шумо бесплатна мегиред, пули ӯ чарвайнои дар болои боршон мондагиай. Шумо кадомед ки дар Faberlic регистратсия мешавед, шумо прямо ай компанияи худаш бор заказ мекунед. Шумо на айма заказ мекунед, на ягон кас. Кадоме ки дар Faberlic регистратсия мешавад, прямо ай фабрикара худаш заказ мекунад. Барои ҳамин барое ки ана мақсад доставка бепул шавад, не доставка пул кате, лекин доставкаш қимат нестай. 1000 рубл да заказ кунӣ, 99 рубл мақсад пули доставка меспорӣ. Агар ай 1000 рубл зиёд шава 5-6 10,000 149 рубл, ин вообще копейка. Мисол ай корвон ягом чи харид мекунем бепул такси мебиёра. Дурӯғ, и гап, ягом такси бепул намебара. Шампуни ботаника чанд сумай? Дар WhatsApp бинависен. Апаи Саида раҳмат, суханҳои беҳтарин гуфтен. Саломат бошен. Так, ина ма то 40,000 заказ мекунам, 149 рубл мегира. Ина 40,000 рубл да заказ када, 149 вообще ин копеек охи. Аҳмед, хоҳиш мекунам ай эфири ма буроен, ин суханотона равен да очатон гӯен, да апау хоҳаротон гӯен. Ин суханои шумо да ма тааллуқ надорад. Салом алейкум, салом. ҳазор раҳмати калон апаҷон барои фаҳмондантон. Саломат бошен. Ҳавая гуфсодам, охи апаҷони ширин, ягом такси бепул намебара. И кадоме ҳастай ахмақбозӣ дорад. 25 сомонаи шампуни ботаника. Айша, ай ҷои дур заказ мекунен, баъд сумуш бисёр мешавад. Компанияи мо беҳтаринай. Бале, компанияи Faberlic компания беҳтаринай. Шумо омада ганда маҳқулен. Саломат бошен. Моҳирабону Шарипова. Привет, салом алейкум. Чӣ мефурӯшен? Мо намефурӯшем, мо бизнесменем, мо бизнеси худмона дорем, консултантои ширкати Faberlic. Алейкум салом, салом алейкум, алейкум салом. Беҳтарин компания ҳаст. Бале, созен, раҳмати калон Зулайхо. Худо ба шукр созем, апайҷон. Так. Эй мардуми бекор, буроен, мо кор кардистем. Ҳами бечора, ай шумо қарздор не. Саломат бошен. Маям кор мекунам апаҷон. Мошаллоҳ. Кадомед ки кор мекунен, худованд илоҳи нам ҳаматона ба званяҳои беҳтарини баланд буроварда расона. Салом апаҷон, шумо нағзен созен, бачаҳо нағзан. Алейкум салом, раҳмати калон нағз. Бизнес. Так. Лучи компания. Успед намекунам. Бизнес кори ба баракатай. Бале. Салом апа, регистратсия саён чанд фоиз скидка мешавад танҳо барои заказ? 20% дар аввал. Салом апаҷон, хубен? Салом алейкум апаҷон. Почему валберси нельзя вам написать? У меня нет WhatsApp для работы. Как в WhatsApp, я думаю, очень редкие люди нету WhatsApp. У всех сейчас, даже у детей есть WhatsApp. Как? WhatsApp это самая популярная соцсети. Ман чизоша истифода мебарам, зур неки кор намекунам, фикр мекунам, наметунам. Дар аввал ҳамин хела, ки ҳеч камон ай очамон таваллуд намешем коргари Faberlic ё ки бизнесмен ё ки ягон маълумоти олидор. Ҳама меҳнат мекунем, пул ки дар кор ки боша, меҳнат мекунӣ, соҳиби ҳамаи чӣ мешавӣ. Салом алейкум Саидаҷон, мо ай группаи шумоем, мошаллоҳ беҳтарин. Апаҷон саломат бошен барои суханотон. Раҳмат. Ай регистратсия дагим сум наёфтам бихарам ҳар моҳ. Охи ман ҳайрон мешавам. Апау хоҳаро, мешавад ки дар ширкати Faberlic бепулам бизнес кунем, ё ин ки шахсоне мегӯянд ки мо пул наёфтем ки харид кунем. Шумо дар хонатон сар намешӯен, либос намешӯен, посуда намешӯен. Ҳамун дили шавҳаротона ёвен, ҳамун чизое ки дар корие ки
дар хонатунай ай магазин мехаранд, ҳаваёро айми Фаберлик харидорӣ кунанд. салом алейкум, ич хали корай дар эфир шиштай дар ширкати Суман шумо равед намуд дар кадом ширкате ки шумо дар маҳқулай ҳамуҷа кор мекунен, харид мекунен. Марҳамат, мо дар иҷа кор мекунем, пул кор мекунем. Мо хеле нест ки дар як сол як бор харид кунем ва бошинем нигоҳ када. Надорен шумо штоби написад вам? Не, ма Валберс надорам мутаассифона. Сайдаҷон, ман дар ин каталог дидерш мешам. Мошаалло, беҳтарин. Оминаҷон. Салом алейкум Сайдаҷон, ай шавҳари дуюмтон ҷудо шуден? хоҳиш мекунам ҳамин хеле саволо натиен. ҷудо шавам нашавам барои шумо ягон фоидаву зарар надорад. Канали ма оиди хидмай, оиди шавҳарам нестай. хоҳиш мекунам оиди шавҳари ман нанависен. Мада интереси нестай марда ки як каси дига шавҳари як каси дигада пурсумда. На масалан ягон кас катишинам ба гум шавҳари ту чӣ халия кани дар бораи шавҳарат гавзан. Мне не интересно. Оиди хидмон гавзане, оиди бизнес, оиди саволу ҷавоб. Марҳамат. салом алейкум апаҷон, ту беҳтарин. раҳмати калон апаҷон, манам командаи шумоем. Саломат бошен. Тоҳира. Так, апаҷон ба пеш. раҳмат. беҳтарин суханҳо апаҷона, дӯстон медорам. саломат бошен. рост апаҷон, мо ҳам коригари шумо. Сайдаҷон, креми танали то намегуфтед. креми танали ма видео кадам ку ҳози ба хай нишон метиҳам. ҳози даром ай кадомуш кадаги. айнаи ёрам истифода мебарам. айнаи танали кремо ҳарчам ай Фаберликай. артикули 6790 аиш 6871 иш. ай ҳарди ирам истифода мебарам. ҳози дару кадагим инаяй и вапше супер пуперски бигем. кремай аҷоиботай 6746 ай артикулаш. салом алейкум. алейкум салом. Фатимара хабар ки. ина тамошобино балкони ма. так ин ҷои мигем ки балкон ҷои истироҳат кунӣ ма. штатифам дорам, дар иҷам редка видео мекунам. иҷа Мустафо омадай майкаша буровардай шортик шабровардай дар инҷа партуфтай. иҷа дам мешина шаво кор мекунам. дар иҷа шабона кор мекунам. дар иҷаш ҷои намозам қатъи сатр мондаги ҳамиҷа намоз мехонам. дина либоси пар шуштум, дар ҳамиҷа кашол кардам. ина айтреза вид барои шумо тамошо кунен, роҳат кунен. ман смс-и шуморо беҳад хушрӯ. апаҷон, ман барои тарбияи фарзандо як рӯз эфир кунем. майли гап нестай фарзонабоно. зурай аи ма гирифтагиам. апаҷон нахарен чи ба мегирем то худ паҷобал накунӣ ойлик намегирӣ. охи барои ойлик гирифтан команда сохтан дар кор. шумо фикр мекунен ки регистратсия мешин сразу пул кор мекунен? нет, конечно. команда месозен, обязательно команда месозен. машалло беҳтарин зан ҳастин апаҷон. раҳмати калон сайда беҳтарин. раҳмат. так апау харои азиз, лайкҳои худтонро дариғ надорен. лайк монен. бале команда сохтан дар кор. беҳад зани зебоен апаҷони ма. раҳмат. наша красавица. на какую специальность хотите поступать в университет или колледж? так ту бо ҳамин роҳи зиндагӣ месозӣ? албатта фахр мекунам ба анами роҳи зиндагӣ сохтагим. фахр мекунам ки дар бигем 32 солагим тамоми
ва я кардам дар зиндагим. орзуҳома дидам. Апаҷон, ман 1 моҳ шуд кор мекунам. уже оилӣ гирифтам. Омина бону оштон шава. Маладец. Ва дар шаҳри шумо хона чанд миллионай духонагӣ? Духонагиро намедонам. хонаи ман 3 хонага ҳай, 3 балкон дора. 10.5 миллион харидам. Саида, шумо диета чӣ хел мекунед? Мара фаҳмонен илтимос. диета дар канал ютубам реклама кардагӣ будам ку диетолог. ана муда бигем группа да медроен, иш муда ҳаррӯза ша мефаҳмонанд. Машааллоҳ ки намоз мехонен. Саидаҷон, ҳамин командаи шумо да хотири анамир шумо имина мад ромадагим. Раҳмати калон. албатта мо ҳар як кас бояд ки намоз бихона. Чӣ хел одаме ки намоз нахона? Бояд ҳама намоз бихона. Не, Фотима. Так. ина кухни ма. Хулоса ма питса кардам, леки посудома наштум. Ма қати шумо суҳбат када посуда мешум. Я люблю такие эфири домашние. Эфирои домашние. леки ма смсои шуморо мехонам. об заказ карданам дар кор. Так. хай шумо фаҳмонен илтимос ҳамтари худтон диета мекунен. марам ранги шумо кунам. Это долгая история охи ки кадом менавистестен барои диета. ин як гала кору фаъолият дора. И видео дора. И бигем ки ираму диетолог худаш мефаҳмона. айрӯи анализотон дида шумо айрӯи чӣ фарбеша. ина ай ҳаво ман фаҳмонда наметавонам. масалан анализи маву шумо як хел несте ку беҳад қонуну қоидавӣ мегзаранд. то чанд одам бояд группа кунӣ, баъд ойлик мебурӯӣ. моҳирабону то чанд одам нестай. ҳар чӣ қадаре ки команда калон шуд ҳам қапули нақс кор мекунӣ. количествои одам гуфтагӣ нестай. хонаи пешинатон хушрӯ буд. хонаи пешинам дар тюменҳо хушрӯ буд. вайам 3 хонага буд, лекин вай хонаи панелни буд. хонаи хунук буд. и хонаи доми навай кирпичнияй. чӣ хел команда сӯзем? Командара мо группаи корӣ монда меомӯзонем. Командара мешавад через соцсетиҳо сохтан. масалан аввал одамизод бояд дар бораи бизнес худаш маълумот гирад. ана баъд барои командасӯзӣ через соцсетиҳо мо барои шумо меомӯзонем. Так. Так. ман нав 7 одам регистратсия кардам. Саидаҷон, одам регистратсия кардан и як чиз, лекин бо одам кор кардан ин тамоман дигар чиз. обязательно қати командаотон кор кунен. дар ватсапа мо нависен чизе ки шумо да маъқулай, ман шумо да роя мекунам. тональный крем роя кунен нависиян. апаҷон, мен мехоҳам дар бораи кор дар компания ҳалол аст каме суҳбат кунед. дар боло фаҳмондагиам эфир сохранид мешавад. оиди бигем ки фоидаҳои компания фаҳмондагим ҳамаша. барои фарбеҳ шудан ҳастай таблетка. Не, дар компания фабрик таблетка нест. коктейл ҳаст. коктейлҳо ҳаст ки шумо метавонед оидиам коктейлҳо хароб шавен, фарбеҳ шавен. ҳардушам ҳастай. ина ман ҳама видеоҳои продуксияҳои компанияро дар ютуб каналам кушоду метавонам ай ҳамуҷа каналам сум кор кунам. ай канал ютуб мо пул кор намекунем. дами момент ай канал ютуб мо пул кор намекунем, барое ки монетизатсияи блогерои россияро куштагиянд.
بهترین مادر بهترین زن. رحمت سلام سایده جان. علیکم سلام. اپا جان خوشتانه کدام قلم کردگین؟ سریایی خیال هست کو سوزک ای هوای کردگیم. السلام اپا جان. علیکم سلام. سلام خوش آمدین. چند بار سلام دادم اتویت نفهمیدم. یک دنیا سلام ده. علیکم سلام همه آدمایی که سلام دادگین، همه تان ده علیکم سلام. چی به سوالی مده جواب ندادین؟ حجب قطعی شوی مردم بگیری برای چی خیلی نویسته کدومی؟ الحمدلله نکاح کدگیم یا شوی مردم نیسته، شوی مرم هسته خدا بشکر. انا بگیم که هوایی زندگی نداریم. سلام علیکم سلام شما بهترینین. رحمت قاش چیندن حرامه ها، قاش چیندن حرامه. اپا جان من چند کلینت گرفتم. طرف تاجیکستان میتونین از تو پول کار کردن؟ میتونن یکیم کپیک برای که основной тамошобини ютуб اینا روسیه های. ای روسیه پول نیست. ای روسیه شما پول کار نمیکنین. انا میخیل. سلام علیکم سلام. نماز نه اپا جان. نماز اکه به ارسی میشه و اخی برای همی یک کلمه را هم آدم وای نکنه، خفه نکنه. اپای سایده پدرتون صحت و سلامتند. پدرتون گوید در حق ما غریبا دعا کنن. البته ها پدرم صحت و سلامتند خدا بشکر. обязательно میرسانم سخناتونه. در شرکتی چی نجات کار نمیکنه؟ با نجاتش چی اخی؟ سایده جان اخدا جان بعضی آدم ها را صدقه مسلمانگریشان کنه. شما حاضر در کجاین؟ در خانه امان در شهری نوسیبیرسک. سلام اپا. در چی؟ در تو منشکه میزی بیده. منشکه نیکی جان ای سطره باید هر یک زن فرضای بکنه. سیاد شوهر مولی نامیروش میتیم تا با میگه تا که در کجایه. السلام علیکم اپا جان. سوزین خوبین؟ رحمتی کلان ساز. اسماعیل قربان تو در چی فرق داره؟ یگان پدرکه نیسته ما در ای لایک موندن یک چی شده. توبه چی در رکلام میخرین رزولتات نمیتیه؟ چم رکلام خطو نخی؟ چم ای رکلام خطون ویدیو کنین خطون سایتتون پیش برین رزولتات تستر میشوه.
ассалому алейкум апаҷон, ремонти хонатона нишонтияни ягом рӯзи дигар иншоалло. Ассалому алейкум аз Ӯзбекистон. Алейкум салома, шуморо дӯст медорам. Раҳмати калон, браво. Савол монда ҷавоб тиен. Марҳамат, саволатон нависен, ҷавоб метим хондесам. Саидаҷон, да ҳасудхӯронда аҳамият натиен. Майли, салом. Дар ҳаққи ма дуо кунен, ҳама каса сиҳат шавам. Худованд шифои комил тиятон. Ассалому алейкум, аз ширкати Фаберлик ҳамаи духиҳо ёфт мешавад? Албатта. Салом апаҷон, обязательно забони русия не ҳатман ба забони тоҷикӣ мешад ку. Шумо намекунен мода реклама. Ман худам коргари Фаберликам, чӣ хел каси дигара реклама мекунам. Салом апаҷон, сизен хубен? Имрӯз ман зодрӯзорум. Мошоалло, худованд ҳазорсолатон куна, умри дарози ба баракаттон тия. Саидаҷон, салом аз Тоҷикистон. Ягом муаммо накарден барои сатр? Охи муаммо, ман ягом мулло нестам. Муаммора масалан лавза дадам ютуб дроин дар бораи сатр ҳамчунон гапҳо гуфтагиянд, ки то дарун ба даруни устухони одам медарояд. Ба ремонти хона чӣ кор дорен? Хай интересни шуда шуна. Апаҷон, созен хубен? Раҳмат. Шумо шу дорен? Созен шутон ҳами шу. Албатта, алҳамдулиллоҳ, шу дорум. Так, аймарам бухонен. смс ма хондесам. Апаҷон, мо кор кунем, пули кӯдакомон маҳкам намекунанд? Не. Ба пули кӯдакои шумо Фаберлик ягом кор надорад. Апай Саида, хонатона чанд сум хариден? 10.5 миллион. Хонатон дар куҷояд? Дар Новосибирск. Апа чува як хел занако ҳами сатра намекунанд? Ака намедонам, ҳар як каса имони худаш вобаста. Салом алейкум. Дар бораи кор фаҳмонен дар эфир? Фаҳмондум. Эфир сохранид мешавад. Обязательно такроран тамошош кунед. Апай Саидабоно, ман роликои шуморо ҳамроҳи падарам мебинам. Ови дидам мерезад. Дар ҳаққи бепадарон дуогӯ бошен. Ҳазор раҳмати калон. Худованд сабр тиятона. Касе шуморо савол метиҳад, саволе ки шумо зани дуюмен, аз ислом дуран? Албатта. Салом алейкум. Дар хобум дромаден? Тенҷи буд? Салом алейкум. Салом. Дар шӯи апай Саида чӣ кор дорен? Монен мо кора фаҳмонанд. Салом аз Қирғизистон. Апаҷон, созен? Фатимабону созай? Муҳаммад соз шуд? Мешава, худо ба шукр, хела беҳтар. Салом апаҷон, очай марам қатитон кор қабул кунен. Майли, дар WhatsApp муроҷиат кунен, қабул мекунем. Ҳамаи худмон мусулмонем, мусулмон ҳастем, намоз мехонем. Иншоалло чӣ даи хали гапо мезананд намедонам. Апай Саида, дар гармии Тоҷикистон сӯхтен? Ҳо, сӯхтум дар Тоҷикистон. Ман хостум ки бисӯзум. Ман мехостум ки дар офтоб бисӯзум. бовар кунен. Апаҷон, ман ҳам зани хонашин. Чӣ хел дар компанияи Фаберлик кор мекунен? Дар WhatsApp муроҷиат кунен, оиди кор бо пурратар мефаҳмонам. Пагамарам зодрӯзорум. Худованд ҳазор солатон куна. Апаҷон, кадоме гапои қабеҳ менависад? Заблокир бад кунен. Майли. Фаберлик ба пеш. Апаҷони мо бо шумо, ай группаи шумо, мо бисёр ҳавас мекунем шуморо. Раҳмати калон. Салом алейкум. Алейкум салом. Аз Бухоро ба шумо салом. Алейкум салом. Хонатон рафтен? Бале. Кадом духӣ беҳтарина, ки буш меиста? Пуртужу. Шумо аз Тоҷикистон омаден? Ҳо, омадем. барои бефарзандо дуо кунед. Худованд ҳамаи бефарзандоро соҳиби фарзанд кунад, серфарзанд кунад. Ассалому алейкум. ай зиндони Русия, бародарони Тоҷикистони шумо, ҳазор раҳмати калон. Миннатдорум ҷони апа. Раҳмати калон апаҷон. Саломат бошен. Шумо намоз мехонен? Албатта. Так, апаи Гулрура нагуфтен? Апаи Гулрура оли як видеороликчаи беҳтарин мекунем. Имрӯз апаи Гулру мавлуд доранд. Апаи Гулруҷона худованд илоҳинам ҳазорсола куна. Оли як видеои зур мекунем. Апаҷон ширин, имрӯз зодрӯзи бачаи ма ҳам ҳаст. Фотимабону, худованд бачатона умри дарози пурбаракатия. Салом, дандонҳои тагитона рост кунен. Дандонҳом ягон мишатм накадай 100%. Каҷалаам боша, зато ай хидма гизала шудам айм дандони искусственӣ. Ха.
сам сказал, чтоб я помог. Ждать еще я на свадьбу. Наоборот, destek помогает. Идешь там, как ты не будем обмана катить. Я вот это... Вы чем-то уже телефон на эфире писать. бахшиш Мустафо патинкоша пушида наметуна, ҳавая пушондум. Так. ман имрӯз зодрӯз дорам. Кадометон ки зодрӯз дорен, худованд ҳазорсолатон кунад. апа ухарои азиз, эфира ҷамъбаст мекунам. ана иншоллоҳ эфири оянда абзори хонама мекунам. То нақатитон боз ҳам савол ҷавоб мекунам. Кадометона ки саволотона ҷавоб надодам, ҷавоб метим. раҳмати карон ки то охири эфир бо мо будед. ҳар куҷои ҳастен соқу саломат бошед. худованд умри дарози пурбаракаттон тия. бефарзандора соҳиби фарзанд куна, зодрӯздорора умрошуна дароз куна. ана бо чӣ бугум, худованд ҳар куҷое ки ҳастен аз назари чашми шуморо дур накунад. То наворҳои оянда, худованд нигаҳбонатон. хайр, раҳмат, саломат бошед.